Yeah, Stefan барои ошиқаш, барои дӯстдоштааш мавзуна. ҳар вақте менигарам охима ба телефон, SMS айноми ту бо ҳамо мавзуна ҷон. Дига ёдам накамара, дига нашав ту пазмон. охи ту туй дори хушбахти та мехоҳам ҷон. охи ба намешам, наметонам мешам пазмон. мезанада ёдам гапое мегуфти азиз ҷон. чӣ ба ту ҷон гуфти ман, чӣ ба фиребам кардӣ, чӣ ба ваъдаи холӣ додӣ, ман ноумедам кардӣ. кош кур мешидам, намедидам рақамота. кош кар мешидам, намешинидам овозта. кош мемурдаму намедидам рӯзи туйта. тура мебарам бали музин, мара орзум тобутай. некесад афсус, шабу рӯзим шид мотам. билья чӣ ко кунам, да бадам задаи ҳаётам. ай худо мехом дучи якамаш хушбахтита. соҳиби фарзанд шави ҳеҷбахт, набини сахтира. дар ёд меёрам якум бор дидани рута. нигоҳам сини ту, ай бо қапидагим дастота. дастот меларзид, ай хурсандӣ ё ай шодӣ. ё ки сохта будӣ корот нешта, дар дилам задӣ. нигоҳи гарми ҷӯшо, нигоҳи теғмонанд. риштаи меҳрам сахт буд, тоқат накан бо кан. ҳозӣ ту дар хонаи навӣ, ма дар хонаи ғам. бо ба ёдат шиштагӣ мегирам дар дастам қалам. менависам чизеро ки гузашт, ай саргузашт. қаҳру ғазаби ма пасшид, не ки мавзунам барнагашт. дарди дили мара фақат танҳо ҳис мекунареб. ҳар вақте қафо мондам, реб мара бурдад ба пеш. хай мегӯ мавзуна, репи охирон ба номуд. дар ягом репи дига мавзуна намеброя номуд. репи ошиқира, ҷудоира бас мекунам тамом. ба диққати ҳамаи шумо мегӯм раҳмати калом. Friend Group Production, man.